агар бихоҳед ки аз хона набромада кор кунед, ман 35 сола шидестам. Ба комиссарияти ҳарбӣ равам, мада военӣ билет метиҳам ва шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Россия дар муддати 1 сол ма барои шумо ин ҳами 3 куклачара пешниҳод мекунам. Конкурси мо ҳамагӣ 66 дона приз дорад. 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара роҳхат ба Дубай. Ассалому алайкум ҳамакаса. Инак ин якмин конкурсие ки ма барои шумо ин ҳами 3 куклачара пешниҳод мекунам. Конкурси мо ҳамагӣ 66 дона приз дорад. Шоҳҷоизаи конкурс ин ҳами 3 тамошин. Hyundai IC соли 2008 фули фулай. Дуюм мошини мо Hyundai Avante ки бениҳоят мошини камрасхода ихтон медонем ки комфортняй солиш 2008. Сеюм мошини мо Corolla D солиш 2010 ирам бениҳоят мошини хубай фули фулай. ғайри ин 3 мошине ки шумо диден 63 донаи дига приз дора конкурси мо. 10 дона Samsung A51, 5 дона стиральная машина барои занҳо ва модаро, 5 дона телевизори размери 65, 20 дона конверти 10000 рубла, 20 дона конверти 5000 рубла ва 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара роҳхат ба Дубай. Касое ки мехоҳанд аз конкурси мо билет харидорӣ кунанд, дар рӯи экран номери WhatsApp да картаи Сбербанк астай. Сбербанк да 250 рубл мепартоен ва чектона да ҳамун рақамҳои WhatsApp-аш рӯй мекунен. Дар ин пара номерои картаи Душанбе Сити астай. Бахтона бисанҷен. Ба 250 рубл метонен ки соҳиби ин ҳами куклаҳо бишен ё ки бренд Дубай да дам бигирен. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрис TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки номи видеоро диден, аллакай медонед ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. То охирша тамошо кунед. Яъне нархи хидмати пулакӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли оянда ба 28560 сомонӣ баробар мешавад, ки дар соли 2022 мо гуфтем ба 26880 сомон баробар буд ва дар соли 2023 28560 сомон мешавад. Бар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳаҷми маблағ бар ивази адои хидмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъватии сафарбарӣ 420 нишондиҳанда муқаррар шудааст. Яъне ки аллакай тасдиқ шид баъди соли нав хизмати алтернативӣ қимат мешавад. Ин буд як камтарак маълумот оиди пардохт кардани пули хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. То охирша тамошо кунед. Дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам ки ба занҳо бисёртар тааллуқ дорад. Агар занҳое ки дар хона бишинанд ва нахоҳанд ки берун аз хона биромада кор кунанд дар ягон ҷо, ширкати Фаберлик шуморо ба кор даъват мекунад. ин ҳами рақамҳои WhatsApp да метонед ки бидурен аз номи ма гап занед, шуморо ба кор қабул мекунанд. Аз хонаи худтон набиромада кору фаъолият мекунед ва музди маоши баланд мегиред. Ба ҳамаи мардҳо низ тавсия додам метавонам ки агар ба шумо шампун ёки духи ёки собун дар кор бошад ва шумо ба ягон мағозаву ба ягон супермаркет рафтанда вақт надошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои WhatsApp бинависонед, дастафка мекунанд. Ба ҳамаи ҷора дастафка доранд ва бо нархи арзон айно гуфта намонанд. Зоиров нависонда: ассалому алайкум ака, беҳтарин новости. Гап надорам шумода. Зинда бошӣ, ба пеш фақат жда дорам ака. Амнистияи депортора кай мекушоянд, видеоша жда дорам ака. Худованд нигаҳбонат бошад. Мо гуфтем ки дар бораи авфи муҳоҷирон танҳо президенти Федератсияи Россия тасдиқ ва муқаррар мекунад. Дар ин ҳолат мо пешакӣ ҳичи гуфта наметонем ва ягон информатсия надорем. Олимхон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорвон, ман 35 сола шидестам. Ба комиссарияти ҳарбӣ равам, мада военӣ билет метиҳам. Мутаассифона не, шумо хизмат кардагӣ набошем ва шумо военӣ билет дода намешавад.
Тигр нависонда. Салом алейкум, брат, як савол дорум. Агар патента спорем, леки сум надошта бошем, то чанд моҳ ҳам метонем бигирем. Ма шоҳиди ҳамин чиз худам шахсан шидагим. Вақте ки дар Федератсияи Россия қарор доштем, як бародари мо патент спорид ва сум надошт ки дар сари вақт бигира патентша. Баъд як моҳ рафт патента доданша. Ба фикрам ки то як моҳа иҷозат ҳаста. Муҳиддинов нависонда. Ассалому алейкум акаҷон, дар Москва праваи тоҷикӣ турӣ карда мешава. Ҳамин саволи мара ҷавоб тен акаҷон. Дар ҳолате ки праваи тоҷикӣ гирифтанӣ бошӣ, то дар ҷумҳурии Тоҷикистон надошта бошӣ, батен наметиҳанд. Чунки то бояд дарс бихонӣ, бояд имтиҳон биспорӣ. Латипов нависонда. Бародар ҳамин бе документ 8 моҳ гашта бошӣ. Граница бирам мешава документ када бародар. Чӣ маслиҳат метим мо зинда бошӣ? Бародарон, хоҳарон, апаҳо, ма дар ҳамаи барномаҳом қариб ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ва мегум. Касое ки бе документ гаштагиянд, то дар ягон рейд нағалтен, то аз шумо ҳуҷҷат талаб накунанд, ҳеҷ кас везди шуморо маҳкам намекунад. Ма дар ин бора ҳечи тавсиятон дода наметавонам, чунки рискай. Вақте ба граница меравед, мумкин дар ҳамон рӯз рейд боша ва айто ҳуҷҷат талаб кунанд. Надошта бошим мегиранд, везда маҳкам мекунанд. Вале боз баъзе ҳолатҳое ҳаст ки мумкин айти ягон чи напарсанд. Ин чиза ҳеч кайчи гуфта наметавонам. Зайнал нависонда. Ассалому алейкум, акай сорбон мара штраф карданд. Штрафа супориду, ма граница бигзарам, депорт мешавам. Дар ҳолате ки штрафа пардохт мекунӣ, депортатсия намешавӣ. Ва шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Россия дар муддати 1 сол зиёда аз 3 та административни правонарушения мекунанд, баъдан ура депорт мекунанд. Барои 1 та ё 2 та штраф депортатсия намешаванд. Олимхон нависонда. Акай сорбон дар конкурсон картаи тоҷикӣ бимонед. Мондагиам бародар, ҳам Сбербанк ҳастай, ҳам Душанбе Сити ҳастай. Доник нависонда. Ассалому алейкум, акай сорбон аблава тамом шид дар Тоҷикистон аэропорта ғам наметан. Бародари азиз, имрӯз аллакай 22 декабр, ягон ҳаму даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ нест, тамом шидаги. Абдураҳим нависонда. Рубл баланд мешава ё ки не братан? Қурби асъора ҳеч кас маълум карда наметавонад. Ҳамарӯзаша Бонки миллӣ муқаррар мекунад. Ботир нависонда. Ассалому алейкум, мардуми мо пешакӣ ҳарчи мега, баъд қимат мешава. Патент ҳам рубл ҳам ба даҳан мезана. Пешакӣ куфр наген илтимос. Бародари азиз, ҳеч кас гапи дурӯғ назадай. Чизе ки тасдиқ шидагиан, ман ҳамун чиза баҳри шумо пешниҳод кардам. Ва ин чиз ба ҳама маълум аст ки рубл поён рафтеса рӯз ба рӯз. Ва патент ҳам қимат шидагие аллакай баъди соли нав. Аббос нависонда. Ассалому алейкум, ака хизмати баҳорӣ аз кай сар мешава? Ҳамира пратар карда мефаҳмонди. Чанд солагора даъват мекунанд. Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ сину соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18 солагӣ то 27 солагиро муқаррар кардагӣ ва айни даъваткунии баҳорӣ аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Мастон нависонда. Ассалому алейкум, ака дар бораи моддаи 109 кодекси ҷиноии Тоҷикистон камтарак мефаҳмонди. Ай назари қонун ва сода карда. Моддаи 109 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ба худкушӣ расонидан мебошад. Яъне ба худкушӣ расонидан гуфта чиро мегӯянд? Мисол мегирем, агар яке аз нафарҳо, яке аз писарҳо ягон духтара таҳқир мекунад ва маҷбур мекунад, лату кубуш мекунад, ӯ духтар намедонад дигар чӣ кор кунад, барои халосӣ ёфтан аз ҳамин дунё тарк мекунад, яъне даст ба худкушӣ мезанад. Ана ҳамин аллакай ба худкушӣ оварда расонидан мешавад ва дар ҳамин моддаи 109 ворид мешавад. Адиноки нависонда. Акай сорбон раҳмат барои ин қадар заҳматот. Ҳазор раҳмати калон шумо дам. Касое ки моро тамошо мекунанд, касое ки моро бовар мекунанд, бениҳоят аз шумо миннатдорам. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.